Чу бигзашт бар Фаридун 2-8, зи Албурз кӯҳ омад ба дашт. Бари модар омаду пижӯҳиду гуфт, ки бикушоӣ бар ман ту нуҳуфт. Бигӯй маро ки будам падар, киям аз тухми ту гӯҳар. Чӣ гӯям киям бар сари анҷуман, яке дониши достоне бизан. Фаронак ба ӯ гуфт, ки эй номҷӯ, бигӯям туро ҳар чӣ гуфтӣ бигӯ. Ту бишнос, ки аз марзи Эрон замин, яке мард буд номи ӯ Отибин. Зи тухми каён буду бедор буд, хирадманду гурду беозор буд. Зи таҳмурас будаш назёд, падар бар падар ҳаме дошт. Падар буд туро мармаро нек шӯӣ, набуд рӯз равшан маро ҷуз ба ӯ. Чунон буд ки Заҳоки ҷодупараст, аз Эрон ҷони ту ёзидааст. Аз ӯ ман ниҳон ҳаме доштам, чу падар бар ҳам бидоштам. Сари ӯ аз мағз пардохтааст, маро он аждаҳо хӯриш сохтааст. Саранҷом рафта сӯи бешае, ки касро набуд ҳеҷ андешае. Яке гоҳ дидам хӯрамбаҳор, сару пои ӯ пур аз рангу нигор. Нигаҳбони ӯ пой карда ба каш, нишаста бар пеш андарун шофаш. Ба ӯ додам рӯзгори дароз, ҳаме парварда бар барноз. Пистони он гови товусранг, барафрохта чун диловар наҳанг. Яке руму ховар, дигаре турку чин, самдашти гурдону Эрон замин. Нахустин ба сам андарун бингарид, ҳама руму ховар мар ӯро гузид. Бифармуд то лашкаре баркашид, ҳама сӯи ховар андар кашид. Ба тахти каён андар овард пой, ҳаме хондандаш ховар худой. Дигар туро дод Турон замин, варо кард солори туркону чин. Яке лашкаре номзад кард шоҳ, кашид он гаҳе тур лашкар ба роҳ. Биёмад ба тахти мехит барнишаст, камар бар миён басту букшодаст. Бузургон баду гавҳар афшонданд, ҷаҳонпок Туроншаҳр хонданд. Ваз он пас ки навбат ба Эраҷ расид, вар ӯро падар ба шаҳри Эрон гузид. Ҳам Эрону ҳам дашти найзаварон, ҳамон тахти шоҳиву тоҷи сарон. Саронро ки буд тоҷи фарҳангрой, мар ӯро чӣ хонданд Эрон худой. Нишастанд ҳам ҳар се ба ором шод, чунон марзбонони фаррухнажод. Яке мард буд андар он рӯзгор, зи дашти саворони найзагузор. Гаронмоя ҳам шоҳ ҳам некмард, зи тарси ҷаҳондор бо боди сард. Ки мардост номи гаронмоя буд, ба доду диҳиш бар тани поя буд. Писар буд он покдинро яке, ки аз меҳр баҳра набуд андаке. Ҷавонҷӯйро ном Заҳок буд, далеру сабуксору нопок буд. Чунон буд ки Иблис рӯзе пагоҳ, биёмад ба сони яке некхоҳ. Дили меҳтар аз роҳи некӣ бибурд, ҷавон гӯш рафтори ӯро супурд. Ҳамоно хуш омадаш гуфтори ӯ, набуд огаҳ зишт кирдори ӯ. Чу Иблис донист ку дил бидод, ба афсонааш гашт наамвор шуд. Фаровон сухан гуфт зебову нағз, ҷавонро зи дониш буд тии нағз. Ҳаме гуфт дорам суханҳо басе, конро ҷуз ман надонад касе. Ҷавон гуфт баргӯ чандин мапой, биёмӯз моро ту ай некрой. Баду гуфт паймонат хоҳам нахуст, пас он гаҳ сухан баркушоям дуруст. Ҷавон некдил буд паймонаш кард, чунон ку бифармуд савган хӯрд. Ки рози ту ба кас нагӯям зибун, зи ту бишнавам ҳар чӣ гӯӣ сухун.